даври ноҳиявии озмуни доноякон миёни ғолибони даври дохили муайсавӣ дар ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 41 ноҳияи Исмоили Сомонӣ идома кард. Дар ҷараёни озмун ғолибони даври дохили муайсавӣ иштирок намуданд. Озмун аз рӯи 8 шаҳр донистани афсонаҳои гуногун, муайян намудани мазмуни расмӣ пешниҳод гардида, қироат намудани шеърҳо дар васфи ватан, истиқлолият, сулҳ, арзишҳои миллӣ, ваҳдати миллӣ, оила, фаслҳои сол ва ғайраҳо, номбар намудани калимаҳо бо овозҳои саданоку ҳамсадо, аз 3 то 6 калима сохтани ҷумлаҳо ва дигар шартҳо баргузор карда шуд. Земини суханронии намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ изҳор доштанд, ки озмун бо мақсади бедор намудани завқи донишандӯзӣ, омӯзиши мустақилонаи илму адаб, одоби ҳамида ва ҷалби бештари тарбиятгирандагони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ба донишандӯзӣ дар боғча баргузор карда мешавад. Дар озмун ҳайати ҳакамон аз ҷониби шуъбаи маорифи ноҳияи Исмоили Сомонӣ интихоб гардида, аз довталабон, тарбиятгирандагони муассисаҳои таҳсилоти томактабии ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар баробари дигар шартҳои озмуни зеҳнии доноякон, инчунин бо тартиб шуморидан аз адади 1 то 20 ва баръакс шуморидан, тасаввуроти кӯдакон дар бораи ҳалли муаммоҳои математикӣ, кашидани расм тибқи супориш ва дигар шартҳо низ пурсида шуд. Лозим ба зикр аст, ки озмуни зеҳнӣ таҳти унвони доноякон бо мақсади бедор намудани завқи донишомӯзӣ, омӯзиши мустақилонаи илму адаб, одоби ҳамида, инчунин ҷалби бештари кӯдакон ба омӯхтани машғулиятҳое, ки дар боғча гузаронида мешавад, дарёфт ва муаррифӣ намудани беҳтарин кӯдакони соҳибистеъдод миёни тарбиятгирандагони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ гузаронида мешавад.